Ассалому алейкум, я бурдига подписчикои азиз, бо ма, бо ами Шерхан, бо канали Шерхан Про. Хай шумо мара метавонед табрик кинед барои ки ма соҳиби фарзанд шидам. Дар охир метавонед дар поён комментария да табрикҳои худтона нависем. Ма бисёр хурсанд мешам. Ма комментариҳои шуморо мехонам. Якҷон ташаккур барои навистагитон, барои просто тамошо кардагитон. Рахметос. Имрӯз мо оиди як телефони новинкае ки соли 2020 сол буромад дарбораи авай сухан меронем. Барои чӣ дарбораи авай сухан меронем? Фикр мекунем ки стоитае дарбораи мин гап заданда ёе ки не стоитае. Ҳатман стоитае, барое ки ҳар рӯз мо мефаҳмем ки як телефон 4 камера доришта, яташ 5, яташ 6, ята 7. Ва имрӯз барои ҳамин омадам гуфтам ки як сравнение байни Galaxy A51 ва Galaxy A30 бояд сравненияша кунем. Бисёр мардуми мо фикр мекунанд кадом телефон беҳтар боша. Samsung A51 ҳар рӯз реклама карда истанд, дасти ҳамсоямон дида истанд, ёе ки Galaxy A30s. Ирӯз мо мебинем сразу ози ҳуй мекунем ин комплектация дар дохили чӣ будаги аппаратура из зарядмонакоша аниқ мекунем ки дани момент чие дар дунё. Окей, тайёре на ба фикрам? Хай тайёрам набошен, ба фикри ман ай пишти видео тайёр шудан осонай. Так, дар дасти ман Galaxy A30 чӣ хеле ки дидесте, ман навака гозира ҳуй кардам. Ина бине Galaxy A30s. Так, ҳуй мекунем ай вайш телефончара ман ҳуй кардам, ина уже дидестам. Сразу якмин фарқият амия дизайнша бине, рангаш чӣ хеле кристаллик меган, кристалл меган, ами хеле цветай. Иҷа сиёҳай, як қисматаш просто ранги че нимрангай да, ранг кам шудагида иҷада. Акози дизайни A51 ка мебинем, пока что запуск андроида рафтаистай, то и вақта май меша. Гуфтани комплектацияда как всегда ина имеишай барои штрихкод вақте ки телефонтон яки гум мешава, мераве немхе мекане иҷаша, метиенша, мегенем телефон гум шудаги. Ёе ки да дохили комплектация не хеле қоғазча, дар дуни қоғазча ҳар касе ки шумо мехаре уҷада печат карди шумо да медиҳад. Окей? Ира яъни ма мемонем дар дасти мо ду намуд Galaxy A51, якташ ранги сиёҳай, ба забони англисӣ меша Prism Crush Black, и яктай дигаш боша Prism Crush Blue. Вообще-то Prism Crush маънош ки призма як намуд цвети навай, и Crush маънош ки шикаста рангай да, хулосаи гап. Ва аз ин гапҳои ман гуфта мешавад ки телефонора уже заводои калон намедонанд чӣ ранг бимонанд. Ози ака ҳуй мекунем мебинем чия Prism Crush Blue. Опа, диде ай пиштиш коробка. Galaxy A51. Фаҳмидем ки дар болои цвет яктай хеле ультрафиолетови ранго аста ки ҳамун ранго блистит кардеса, кроми ҳамун свет. Баъд агар бине призм гуфтем, призм маънош чие ки хатаки ки ҳози шумо дан момент дести хатаквай, намо призм мешава. Ва аз ҳамин сабаб айни ҳол агар ихе фикр кунем, шояд дар ранг и шояд дар як функсияи новинка, яъне 4 камерадор Samsung фарқияташ дар ҳамин боша. Ай среди дига телефоно бине, дига телефоно 2 камера 3 камера буд, окей, тамом. Samsung Galaxy A51 4 камера дорад. Ина дар дасти ма ози Galaxy A30s и Galaxy A515. Аслан мо дар сравнение бояд A50-ро мегирифтем, не ки ма аз баски ки айни ҳол A50 дар бозори худмон уже ба нестӣ омадагия ва не ура ма чӣ гап занем чӣ гап назанем фоида надора. Барои ҳамин A30 гирифтам, болимени подходящий, болимени бюджетни и болимени нағзтарак ҳамин боша. Ин ози мефаҳмем ки иш чанд мегапикселе, иш чанд камерае, иш нарх чанд сомае, иш чанд сомае. Так мегзарем. Якмиш сар мекунем а экран. Экрани Galaxy A50 чист агар ҳамин оддӣ гап занем рӯшантарай, A30s камакак ториктаракай. Ай рӯи ҷиҳати качества и пикселиш иҷада A515 беҳтарай. Камерам бини, агар камераи A30s бини хеле рост кунҷай 3 камера дора, иниш боша
4 та камера дора плюс якта дига вспышка дора. Инҷода тоже 3 та камера дора. Ина ман регистратсия кардам, фони уже А51 кабине чихе хушрӯак шуда, баъд полни пура рамкай. Агар рамкаи ACS бинед кама как поёниш ниж вай маҳкама ҷош, яъне экран ба пурагӣ нестаем. Якам хусусияти вайш ҳамин чиза ман бисёр ҳамиш махлуқ шуд. Баъд дидем ира бинед 3D камерашам тоже дар дуруни экран ҷойгирай. Бисёр удобни ва хулая. Кстати, iPhone амира кӯшиш кардааст, натонист, неки нархш почти 13000 ай уже беҳтар нақстарай. Оиди камераш гуфтум гу 4 камера чи хусусият дора? 4 камера ҳамин хусусият дора ки якум, дуюм, сеюм, чорумуш якташ хусусияти панорамара мегирад, якташ портрет мегирад, якташ общий мегирад, якташ крупный план мегирад. Ранги ҳамун мисол ай пеши, ай дурги ва ё ҳастанд ку намудош ҳастанд. Тоже телефонда ҳамихе характери хусусиятҳо ҳастай. ACS боша фоншам бинед чихе нағзай да иҷада як вай чӣ мегӯянд, вақте ки шумо ҳамин вай каде ихеҳуи каде мефаҳме вақти вайда бутаи на самом деле 3D картинка живое, да, 3D анимация дора. И шумо метавонед ҳар вақте ки свайп боло каде дига хешава. Ман рости гап тамошобинони азиз, вақте ки якум бор телефона гирифта будам бисёр хирсан шуда будам. Барои чӣ мо бисёртар дар техника шавқ дорем. Ҳар касеро ки мо телефон додем, техника додем, як хирсандӣ дар дохили дилиш пайдо мешавад. Да? Ҳамин ҳар касе ки боша, ҳамин ширкати мо бишо агар телефон гирифта боша, дар дохилиш як хирсандӣ. Дар момент ман амира дидестам ҳамин телефона айҷати качества дар ҳақиқати хеле такой яркий экраншам ози ман шуморо мегӯм чихе качестваи зур дора, и одам хирсан мешавад. Так нархи боша A515 дора памят 64 дора, 128 дора. 64 A515 нархаш 2600 сомон, 2580 шумо метавонед гиред. 128аш бошад 3200 сомон, 3200 сомон мешавад. ACS бошад нархаш 1750 сомон. Ай тарихи 20 феврал то 30 феврала мо дар мағозаи мо бишоп да онлайн и давай офлайн 50% скидка дорем. Касе ки видеора мебина, занг мезана или мерава мағоза 50% метавона скидкара гирад. Мо шуморо интизорем. Дасти мада дута телефонай. Телефона ҳамихе аккуратно нигоҳ карда истодам ва фикр мекунам ки фарқияти колоссале гӯем неста. Яъне чӣ кор карда Samsung гирифтааст, ҷои масалан баланду пасткунакаш дар ҷои худаш мебошад, ягон хел фарқият надорад. Инам аз ин тараф, ҷои пасткунакашам аз ин тараф, ҷои симкарта тоже ҳамон хел аст. Так поён тоже Type-C, ҷои зарядмонак тоже Type-C, плюс провод барои наушник дорад. Микрофон тоже микрофон, динамик тоже ҳам динамикҳо ҳаст. Размер як хел аст, ҳеҷ фарқ намекунад. Фақат дар ҷода камера дида мешавад. Камераи ин 48 мегапиксел камера мебошад, фронталниш 32 мегапиксел, камераи ACS 25 мегапиксел камера. Барои ҳамин внешний по дизайну ничем не отличается. Короче, гуфтани будем ки агар ёмкости батарейка ҳар ду телефонро сравнид кунем, яъне муқоиса кунем, ягон хел фарқият нестай. Да иҷадам 4000, да иҷадам 4000. Ягон фарқият нестай. Просто основной фишкаи Samsung дар ҳамон ки ҳар соле ки мебурора камераша гарини зур мекунад. Дар бораи камера мо шумо гап задем, мегзарем дар бораи внутренни памяти телефонҳо. Ишам 64, ишам 64. Неким ACS бисёр вақтҳо дар продажаш 32 гигабайта мешавад. Яъне шумо дар выгодное A51 гирен, чем ACS, барои ки иш 64, иш 32. Плюс мегзарем ба параметри оперативкаш. Тоже дар иҷа оперативка 4, дар иҷам 4. Фарқияти камера муҳимтарин чизай. Барои дар интихобот ман худам шахсан камераро интихоб мекунам. Ҳозир бо мегзарем далчи мебинем бо чӣ фарқ мекунам. Дуюм чизи фарқкунандае ки ман дар телефони A51 дидам, и дизайн ва рангу бории ҳамин телефон мебошад ки удобния и пура экрана мепӯшонад. Яъне пеш ACS A51 камакак рамка доштан дар экран, ҳозир бошад пура метавонем ки телефона дохилиша бинем.
И ток омадем и қадар гап задем и хулоса омадем ки ма мухлиси Galaxy A51 барои чӣ ки ранкаш бисёр мада маъқул, камераш тоже маъқул, процессораш тоже мада маъқул, плюс иҷада отпечатка пальцев тоже тезтар кор мекунад, 51% пештар, нағзтар, чем стари моделя кор мекунад. Между прочим, агар шумо дар хонатон Galaxy A50 дошта бошед, шумо дар низ стоите A51 гузаштан. Не ки шумо агар Galaxy A30s дошта бошед, A30s шумо бояд бигзанед. Агар шумо хоҳед ки телефонҳои кӯнатона оварда мода спорида телефони нав гирен, и компания Mobishop шумо дар бисёр кӯмак калон мерасонад. www.mobishop.tg шумо метавонед телефони кӯнатона уҷада партофта и телефони нав гирифта. Бисёр осона, просто як бор агар информация пура хосте метавонед дар Instagram канали мо mobishop.tg дароед. Ё ин ки ба ин рақамҳо занг занед ва маълумоти муфассал гиред.